Баъдан мешинем, нархҳоро мебинем, дар ҳақиқат ҳайрон мешем. Нархи Тоҷикистонро бинем, нархи идаро бинем, роитон мекунем дар коша. Спортивный кроссовка ҳастай. Ҳамаш инамиқа нарх дора. Бо нагем ки хато мегем, 40 лираи туркӣ. Ҳамаи намудаш ҳаст. Мегардем, хай, барои духтаракҳои сусу ҳастай. Ина бо хай подписчикои мо ягон тиш духтарак ҳастанд. Ина бубинед. Бача, ҳамун лайк ҳоли ҳамун поён дай, лайк, лайк ҳамун поён дай. А shit, чиликта дар болош бумон, чиликта дар болош бумон, монде. Салому алейкум, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Алиакбар. Имрӯз нарх навои пойафзолро дар Ҷумҳурии Туркия мебинем, нархоша мебинем, кадоме ки дар даркор шид, ба шумо равон мекунем. Дар видео лайк монед, видеоро дар имо поделиться кунем. Баъдан мешинем, нархҳоро мебинем, дар ҳақиқат ҳайрон мешем. Нархи Тоҷикистонро бинем, нархи идаро бинем, роитон мекунем дар коша. Хуш, дӯстони азиз, ҳозир мо дар мағоза ҳастем. Чӣ хеле мебинед, ҳамаи намуди кроссовки, туфли занона, кӯдакона, мардона, ҳамаи намудаш ҳаст. Чӣ хеле ки мебинед, хулосаи гап, кадоми Тоҷикистон заказ карданияй, рақамҳои ма дар рӯи экран меброяд, имода нависен, ба Тоҷикистон роҳӣ мекунем. Танҳо як дона, мисол, айми як дона роҳӣ кардан наметонем. Мисол, айми як панҷта, ай мисол айнаи гирифтани бошем, чор панҷта дига ай, барое ки суми чизиш қимат мешавада. Почта чӣ намуди бугӯй ҳаст, мада ҳамин намудош маъқулам. Мисол, ина мокасинкои сол сол дар Тоҷикистон. Bunlar ne kadar hocam? Şu anda onların şeyi yok ya. 50 TL değil mi? Инаи 50 лира мешавад. Ма ба тоҷикӣ менависемш, чанд сомон мешавад, ба рӯи каанаш чанд қа меғалта. Кадом бизнес кардания бо хай алоқа да меброем. Ҳамаи намудаш ҳаст. Хуш, дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, спортивный кроссовка ҳастай. Ҳамаш инамиқа нарх дора. Бо нагем ки хато мегем, 40 лираи туркӣ. Торои каданша ноз дар экран меброяд, инами қадар сум мешавад. Дар кор шид, ҳой бигем, любой намудаш ҳаст. Канали мо дар сомонаи Ютуб Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. Ёра гуфтем, ҳамаш 40 лиран. Исм мегардем, барои бачаакҳои боло 50 лира. Я пари роӣ намекунем, бисёр гирен, роӣ мекунем. Geçen sene ayakkabısı o. Bu mu? Yani çıkmayabilir aynısı. Ya tamam da belki yalan olur ya. 41 41 yok, değil mi? Onda işte bir o var, bir de şu 42 mi 43 var. 43'ü var. 43 de iyi. 43 ile 40, 40. Hangisi daha satışta var abi, hangisi? Abi şu anda en çok giden şunlar bak. Şu yemeli En, tarzları. en çok giden hangisi? Şu yemeli tarzları var ya, şunlar. Ha, bunlar değil mi? Şunlar. Bir de şunlar şu anda popüler olan. Hangileri? Bunlar. Bunlar değil mi? Nega ki ay hama бисёр Bunlar мефурӯхтагон hep ам ё çıkıyorlar. Şu anda serisi çıkıyor yani. Ama bazı İstediğin modeller- beden var. Ha, olur, şu anda var. Hı hı. Evet. Ha. Ya işte bu sürekli değişiyor ama mesela bir hafta sonra bunun bazıları gitmiş oluyor. Bazıları kalmış olacak. Bunlar da hepsi var. Yok, Hep çeşitleri bunlar da var. aynı. Хуш, Adidas. Созай, хайми. Ҳамин қадар сифат дорад. Бо и хай турецкий, Турция равон мекунем. Чӣ хеле ки мебинен, мавқеъ ки спортивӣ намепӯшам, хай ба ҳар ҳол созай нигоҳ кунед. Бо чӣ хел шабинем? Хай бо бачаҳое ки хулиганскиян, таришам ҳаста барои бачаҳои боло. Ин хелишам ҳаста. Савз кадоме ки хоҳиш савз дорад. Ҳамаи намудаш ҳаст. Ay bunlardan hepsi var mı numaraları? Hangisi? Bunlar mesela çeşitleri hepsi aynı. Bazıları var, bazıları yok. İşte nasıl test edeceğiz? Ya işte bakmamız lazım abi. Hay xulasi gap. Хеле шам ҳаста. Не хеле шам ҳаста. Чӣ намуди бигӯен ҳаста хуласи гап. Гуфтаи мардак чӣ намуде бигӯен ҳаст. Бо ис мегардем хай барои духтаракҳои сусу ҳаста. На бо хай подписчикои мо ягон тиш духтарак ҳастанд. Ина бубинед тариян. Рангиш маълума ина. Инам хеле. Боис мегардем бачагона ҳаста иҷода. Чӣ намуде бигӯям? Ман бисёр аймиё истифода мебарам. Бисёр хубанд. Бо чӣ намудш ҳаста? Хеле хеле ранги калушай, созай оз як моддадай. Ва ина хеле ҳам созай тобистонада кушода ина. Бибинем. Хай бо чӣ намудша нишонтон бутум? Ин хеле барои бачаҳои хулигано. Не барои бачаҳои местниё. Не барои бачаҳои фархор. Кадомиш маъқултон ай бародарҷоно бо нархи дастрас равонтон мекунем ай Турсия. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. Bunlar ne kadar hocam? Ҳамаи намудаш ҳаст. Хулосаи гап, кадоме ки Тоҷикистон заказ кардания, муҳима дар рӯи экран меброяд, имода нависен. Ба Тоҷикистон роҳӣ мекунем танҳо як дона, мисол айми як дона роҳӣ кардан наметонем. Мисол айми як панҷта ай, мисол айнае гирифтани бошем чор панҷта дига ай, барое ки суми чизиш қимат мешавад, почта. Чӣ намуди бугӯй ҳаст? Şu modelin bir var mı? Şunun mu? Evet. Yok. Kolay gelsin. Хуш, дӯстони азиз, ин буд як навори дигар, ба поён расид. Чизе ки мефоратон, гап занен, дар комментария нависен, дар номерои ма экран да меброяд, дар он ҷо ҳам нависен имои ма. Боқӣ дар паноҳи Худованд бошед. Дар Туркия ҳаматонда салом. Нами мағоза, мағозаи бор рӯй мекард. Кадомида дар кор боша, нависем. Зинда бошем, боқӣ дар паноҳи Худо.